دوستان عزیز السلام علیکم. امروز سوم январи соли 2026 قرار داریم در شهر بوستانی کانی بادام، یعنی کانی بادام سوار میگوید، میگه بادام نیست کانی بادام، در شهر بوستانی کانی بادام و دوام میتیم نمایشگاهی агрокорвони 26 که از طرف اینترکورپوریشن خلویتاس شویتساریا و آلمان تشکیل کرده شده است. امروز نمایشگاه در اینجا برگزار میگردد. آمدیم ببینید اینقدر یک فضای ایدانه کرده شده است، نمایشگاه کرده شده است، فضای ایدانه کرده شده است و در مد اول، در نوبت اول تیار کردن نیشالا. من همین акамшон иншолло зада истодаст. ду сухан пурсама. Акаҷон салом алейкум. Акаҷон ин иншолло хел тайёр мешавад, дар чанд соат, дарунаш чӣ дорад? Як ду сухан гап мезадед. иншолло асосан аз бехи нишоло тайёр мешавад. Бехи нишоло? Бехи нишоло мегӯям. ҳайфе растани ҳайфе ҳамона обачо мо бӯшонда, ана ҳамин турбугуда аоби ҳамон бода будесадем. баъд аз ин об бех ҳозир мана мо тайёр мекунем. баъд ки ин турбуг сахт мешавад, дар онҷо шакар қиём карда ҷӯшонда тайёр карда будиян ҳозир ва ҳамон шакар қиём камтар лимонӣ кислота дохил мешавад. ҳамин муҳлати ҳамин 1 соат 1 соата тухм нест охи? Не, сафеди тухм ахта шуда. Сафеди тухм. ҳар 1 килои шакар ба 1 тагир сафеди тухм дода буд. ҳозир дар дохил ана мезада штекитон ҳозир чӣ ҳаст инҷа ба? яъне ҳамон оби бехи гуфтаги мо. Оби бехи. ва исми тухми сафедиш. Сафеди ва растанӣ дар куҷо мерӯяд? Растанӣ эҳтимолан дар коҳҳои Душанбе, коҳҳои Борух. Номаш чӣ ва растанӣ? ҳамин бехи нишоло мегуфтанд. Бехи нишоло мегуфтанд. асосан ва кӯчуроно меоянд, ҳамин дарворӣ мекунанд, абодоро рафта харида мекунанд. эҳтимол худи худам ҳамин рафтаниша ман ҳоли дидагӣ намекунам. шумо растаниша дидагӣ не, шумо қиёмаша мехаред не? Не, ҳамун решаи тайёра харида мебинем мо. решая. ҷӯшонда ҳамин оби ҳамона соф карда мегирем. раҳмат шумода, раҳмат. ин шогирдме? фарзандамо. Фарзандатон? мо ҳамин мерос монд ки моям ҳаракат мекунем, афзудамон бо мерос менем. якҷон ташаккур. чорум насл чанд поколения? чорум насл нишоло пас. офарин. мо панҷум поколения расм. ин дегатон алюминиме? дегам ҳозир алюминий. А дег чӣ хеле бояд бошад? асlan дегои мис шуда наштакор, дегои мисатон нест. кам шудагӣ. ҳамдурон азиз мана дидед чӣ хел як чизи қизиқи шавқовар. ин дастатон будагӣ аз чӣ чӯб ака ин ҷорубатон? чӯб. чӯб мегӯянд, ин чӯб аз анои йилғино мегӯянд ку? чӣ? йилғӣ мегӯянд, набдаҳои биҳӣ. биҳӣ? набдаҳое ки ҳамин сахт истифода мешавад, ҳамон сохта мешавад. асосан биҳӣ ки ҳамон йилғӣ мегӯянд. ҳилиғӣ? ҳилиғиша намедонам, биҳиша медонам. анамон ба йилғино мегӯянд, наздиҳои лабои дайронда мешавад. дӯстони азиз, мана тайёр шудани нишолоро ба шумо ман нишон додам. акаҷон номатон чӣ шумо? номам расулов субҳон. расулов субҳон. субҳон ака, дасти шумо дар накунад. ба шумо саломатӣ. ҳамдурон азиз, ман ба шумо тайёр кардани нишолоро ба навор гирифта нишон додам. давом метиҳем аз намоишгоҳ тамомашу наворо.